салом дӯстон, имрӯз як масъала дар бораи ҳаракати соҳиби шитоб ҳал мекунем. Хоб, дар ин ҳолат, дар ин масъала дода шудааст ки чӣ дода шудааст? Бояд масъаларо хонем. Графики суръат муқобили вақти автобус ки байни ду истгоҳ ҳаракат мекунад дода шудааст. Дар инҷо шитоби ҷисмро дар ҳар як қисмати график масофаи умумии тайкардаи автобус чӣ қадар аст? График вобастагии шитоб аз рӯи вақтро тасвир кунед. Яъне дар як савол аз рӯи як график мо бояд се савол ҷавоб диҳем. Якум савол, яъне шитоби ҷисмро дар ҳар як қисмати график нишон додан дар кор, яъне ҳисоб кардан дар кор. Ва баъдан қисмати ду, масофаи умумии тайкардаи ҷисм аз 0 то 220 сония чӣ қадар масофаро тай мекунад. Ва баъдан ин графики суръат, вобастагии суръат муқобили вақтро табдил додан дар кор, яъне графики вобастагии шитоб аз рӯи вақтро тасвир кардан лозим. Хоб, дӯстон, ин савол, ин гуна савол бисёр саволи муҳим аст, бисёр фаҳмидан дар кор. Вақте ки мо чунин саволҳоро мефаҳмем, ҳал карда метавонем, яъне мо метавонем гуфта ки ҳаракати соҳиби шитобро мо қариб ки пурра аз худ кардем. Хоб, аз рӯи график истифода бурда биёед ин масъаларо ҳал мекунем. Хоб, қисмати аввали савол ин ёфтани шитоби ҷисм дар ҳар як қисми ин график. Хоб, биёед ин графикро чӣ хеле ки мебинем ба се қисмат тақсим кардан мумкин аст. Қисмати аввал аз 0 то 90 сония ин секунҷа, яъне мегирем қисмати аввал. Ва баъдан қисмати дуюм аз 90 то 180 сония менависем дар инҷо қисмати ду. Ва дар қисмати се аз 180 то 220 сония менависем қисмати се. Хоб, пас дар инҷо нишон медиҳем ки дар қисмати як ҷисм дар чӣ қадар вақт ҳаракат аст? Ҷисм аз 0 то 90 сония дар ҳаракат аст. Аз 0 то 90 сония чунин нишон медиҳем. Т дар инҷо вақт. Пас барои ёфтани шитоб, формулаи шитоб чӣ буд? Шитоб А баробар аст V минус V0 тақсими T, яъне тағйирёбии суръат делта V ки V ба минус V0 аст, тақсими T ки дар инҷо V суръати охира, V0 суръати аввала, T ин вақти гузашта ки ҷисм суръаташро аз V0 то ба V тағйир медиҳад. Пас дар ин қисмати график суръати аввалаи ҷисм мебинем дар вақти T баробари 0 будан саршавии системаи координата дар инҷо, яъне мебинем ки ин график аз инҷо сар мешавад. Пас дар вақти T0, яъне суръати ибтидоии ҷисм ба чанд баробар аст? Ба 0 метр тақсими сония баробар аст. Яъне ҷисм аз ҳолати оромӣ ба ҳаракат шурӯъ мекунад. Ва баъдан дар охири ин график мебинем ки дар вақти 90 сония суръати ҷисм ба чанд баробар аст? Ба 5 метр тақсими сония. Пас менависем V охира, V баробар аст ба 5 метр тақсими сония. Чӣ қадар вақт гузаштааст аз ин нуқта то ин нуқта? Яъне 90 сония. Пас менависем 90 сония. Пас мо дорем суръати аввала, охира, вақт. Пас ҳисоб мекунем шитобро. Пас шитоби ҷисм менависем шитоби як дар қисмати аввал баробар аст ба V минус V0 тақсими T, яъне дар инҷо ин бузургиро гузошта ҳисоб мекунем. 5 минус 0 тақсими 90. Пас мешавад ки 5 тақсими 90 метр тақсими сония дар квадрат. ё ин ки агар инро ҳисоб кунем 5 тақсими 90 чанд мешавад? 5 тақсими 90 мебинем ки тақрибан мешавад ба 0,6. ин тақрибан баробар мешавад ба 0,6 метр тақсими сония дар квадрат. Яъне вақте ки дӯстон воҳиди ченаки суръатро бо метр тақсими сония ва вақтро бо сония мегирем, пас воҳиди ченаки шитоб мешавад метр тақсими сония дар квадрат. Ва чӣ хеле ки мебинем шитоб дар инҷо мусбӣ аст. Яъне аз рӯи график гуфтан ҳам мумкин аст ки дар ин қисмат шитоби ҷисм мусбат аст. Яъне вақте ки шитоби ҷисм мусбӣ аст, ин чӣ маъно дорад? Маънои онро дорад ки суръати ҷисм зиёд мешавад. Ва дар ҳақиқат дар ин қисмат мебинем ки суръати ҷисм аз 0 то 5 метр тақсими сония
давоми 90 сония зиёд мешавад. ва анакдон қисмати дуюм, ва дар қисмати дуюми график чӣ дорем? Дар қисмати дуюми график вақт аз куҷо то куҷо тағйир меёбад, яъне аз 90 то 180. Дар инҷо менависем интервали вақтро аз 90 то 180 сония. хоб анакнун дар инҷо мебинем, дар инҷо 90 сония аз рӯи график ин дар ин вақт мебинем суръати ибтидоӣ мешавад ва охири ин интервал мешавад суръати охира. Яъне ки дар ин қисмати график суръати аввала дар инҷо аст, чунки ин нуқта нуқтаи саршавии қисмати дуюми график мебошад ва нуқтаи охираш бошад дар инҷо ва ин бошад суръати чӣ мешавад охираи дар ин қисмат. Яъне суръати ибтидоӣ баробар аст, яъне суръати ибтидоӣ дар ин қисмати график ҳангоми t баробари 90 сония буданд мебинем ки 5 метр тақсими сония аст ва суръати охирааш бошад боз мебинем дар 180 сония мебинем ки боз суръат ба чанд баробар аст? Ба 5 метр тақсими сония. ва қисмати дигар бисёр муҳим аст, инро донистани вақт, чӣ қадар вақт дар инҷо сарф мешавад, яъне ҷисм дар қисмати дуюми график давоми чӣ қадар вақт дар ҳаракат буд, яъне аз 90 то 180 сония. пас интервал мешавад ба 90 сония, дуруст? Яъне ҷисм боз дар 90 сония дар ҳаракат буд дар ин қисмат. пас шитоби ҷисмро агар ҳисоб кунем, пас a баробар мешавад, яъне v минус v0, яъне v 5 метр тақсими сония, тарҳи бо v0 5 ва тақсими 90. пас ин мешавад 5 минус 5 0 тақсими 90. пас 0 тақсими 90 баробар аст ба 0 метр тақсими сония. дар квадрат шарт нест, метавонед ки танҳо 0 нависед. яъне шитоби ҷисми 2 дар қисмати дуюми график баробар аст ба 0, ба 0. хоб яъне ки ҷисм дорои шитоб нест. Ин вақте ки суръати ҷисм дӯстон тағйир намеёбад, пас дар ин ҳолат ҷисм дорои шитоб нест. Яъне шитоб кадом вақт ҷисм кадом вақт шитоб дорад? Вақте ки суръати ҷисм тағйир меёбад. пас дар ин ҳолат мебинем ки дар ҳар як вақт дар ин қисмати график, дар ин вақт мебинем суръат 5 метр, дар саршавӣ 5 метр, дар охири интервал 5 метр сония, яъне суръати ҷисм дар ин қисмати график тағйир намеёбад. аз ин лиҳоз ҷисм дорои шитоб нест, яъне шитоби ҷисм ба 0 баробар аст. анакун дар қисмати сеюми график бибинем чӣ ҳодиса рух медиҳад, яъне вақт аз куҷо то куҷо иваз мешавад. вақт аз 180 то 220 сония. пас менависем аз 180 то 220 сония. хоб анакун дар инҷо суръати, ба фикрам ки фаҳмидед, суръати ибтидоӣ дар ин қисмат ба чанд баробар аст? Мебинем саршавии ин қисмати графикро, яъне саршавии қисмат дар 180 сония. мебинем ки дар 180 сония суръати ҷисм ба 5 метр тақсими сония баробар аст ва суръати охирааш бошад дар инҷо мешавад, яъне инҷо қисмати охири ин график, яъне мебинем ки дар ин вақт, яъне дар 220 сония суръати ҷисм ба чанд баробар аст? Ба 0 баробар аст, 0 метр тақсими сония. чӣ қадар вақт гузаштааст аз ин нуқта то ин нуқта? Яъне мебинем ки аз 180 сония то 220 сония ҳамагӣ чанд сония мегузарад? 40 сония мегузарад. пас дар инҷо низ метавонем нависем 90 сония. хоб пас дар инҷо t баробар мешавад ба 40 сония. хоб ai 3 мешавад баробар ба v минус v0, яъне 0 минуси 5 тақсими чанд мешавад? 40. хоб 0 минуси 5 мешавад ва тақсими 40, яъне минуси 5 тақсими 40 мешавад ки минуси 0,125 метр тақсими сония дар квадрат. яъне ки дар инҷо мо мебинем манфӣ аст, яъне шитоб манфӣ аст. пас ин чӣ маъноро дорад? Ин маънои онро дорад ки шитоби ҷисм чӣ мешавад? Яъне суръати ҷисм дар инҷо суръат кам мешавад, дуруст? вақте ки гуфтем шитоб мусбат бошад, чӣ хеле ки дидем дар қисмати аввал, вақте ки шитоб мусбат аст, ин маънои онро дорад ки шитоби суръати ҷисм зиёд мешавад. вақте ки гуфтем шитоб баробари 0 аст, пас суръат тағйир намеёбад, дуруст? хоб дар инҷо менависем ки
суръат кам мешавад. Кам мешавад. хоб, анакун ин буд қисмати аввали савол, яъне қисмати А. Анакун мегзарем ба қисмати Б. Мо бояд чиро ёбем? Масофаи умумии тайкардаи автобус дар тамоми ҳаракат. Хоб, анакун чӣ гуна инро меёбем? хоб, биёед дӯстон боз ҳамон графикро дида бароем. хоб, анакун дӯстон як чизи бисёр муҳим бояд инро донем, изоҳ бигзарем. хоб, инро дар дарси ҳаракати мунтазам, дар дуюм дарс агар рафтед тамошо кунед, дуюм дарс яъне дарси 1.1 гузашта будем ки аз рӯи графики суръат, вобастагии суръат муқобили вақт мо метавонем масофаи тайкардаи ҷисмро ҳисоб кунем. Чӣ гуна? Мо гуфта будем ки масоҳати зери графики масоҳати анакунун хоб, дорем графикаи суръат муқобили вақт. пас биёед чӣ гуна ки дар қисмати аввал ҳал кардем, дар ин қисмат низ графикро ба се қисмат тақсим мекунем. Дар қисмати аввал чӣ дорем? Яъне вақт иваз мешавад аз 0 то 90 сония. Пас биёед ин масоҳатро дида бароем. хоб, графикаи мо аз 0 то 90 сония ин хат аст, яъне зери аз 0 то 90 ин хат ва ин хат, яъне масоҳати зери ин график мешавад ин масоҳат. хоб, ин масоҳатро мегирем ҳамчун S1, ва ин масоҳат, ин шакл чи аст? Ин шаклро чӣ хеле ки мебинед дӯстон, шакли секунҷаи росткунҷа аст, дуруст? Секунҷаи росткунҷа. пас формулаи масоҳати секунҷаи росткунҷа ба чӣ баробар аст? Ба зарби ҳосили зарби асос, ки дар ин ҷо асоси ин секунҷаи росткунҷа аз 0 то 90 ба 90 сония баробар аст, ва ҳосили зарби чӣ? Баланди. Ва баландии ин бошад ба чанд баробар аст? Ба 5 метр тақсими сония. Яъне ки 5 метр тақсими сония зарби 90 сония тақсими 2. Ин аст формулаи масоҳати ин секунҷаи росткунҷа. хоб, 5 зарби 90 тақсими 2 медиҳад 225. Анакун 225 чӣ дӯстон? Аз ин ҷо мебинем ки мо метавонем сонияро бо сония ихтисор кунем. Пас мемонад воҳиди ченаки ин S1 чи аст? Метр аст. ва чӣ гуна ки мебинем, дар ин ҷо гуфтем ки масоҳати зери графики суръат дӯстон муқобили вақт чиро медиҳад? Масофаи тайкардаи ҷисмро дар вақти дода шуда. Анакун мо гуфтем, хостем ки дар 90 сонияи аввал хостем ёбем ки масофаи тайкардаи ҷисм ба чӣ баробар аст. Яъне шарт нест ягон формула истифода овардан, формула дар назар дорем физикӣ, яъне метавонем аз рӯи геометрия инро ҳал кунем. пас гуфтем ин секунҷаи росткунҷа аст. Пас формулаи масоҳати секунҷаи росткунҷаи ҳосили зарби асос ва баландӣ тақсими 2. дар ин ҷо дидем ки 225 метр мешавад. Анакун бо чунин шакл қисмати дуюми графикро мебинем, яъне вақт аз куҷо то куҷо иваз мешавад? Аз 90 то 180 сония. Аз 90 то 180 сония иваз мешавад. пас дар ин ҷо биёед ин шаклро акун дида бароем. Чӣ гунае ки мебинем дӯстон, ин шакл чӣ гуна шакл аст? Хоб, яъне ин секунҷаи росткунҷа мешавад, дуруст? дар ин ҷо акун секунҷаи росткунҷа дорем. Яъне росткунҷа. хоб, формулаи масоҳати росткунҷа дӯстон ба чӣ баробар аст? Дар ин ҷо менависем S2. формулаи масоҳати росткунҷа ин ҳосили зарби дарозӣ ва бар. Дарозии ин росткунҷа ба чанд баробар аст? Аз 90 то 180, яъне аз 90 сар шуд, 90 сония сар шуд, то 180 сония гузашт, яъне чӣ қадар вақт гузашт? Мешавад 90 сония, дуруст? хоб, баландиаш чанд аст? Аз 0, яъне аз ин нуқта то ин нуқтаро мебинем ки ба 5. Пас
فاصله ضرب درازی و بر میشود 5 متر تقسیم ثانیه. میتونیم نویسیم 5 متر تقسیم ثانیه ضرب 90 ثانیه درازی. 5 ضرب 90 میشود 450. آن اکنون واحد چنکش حالا که ما میدونیم واحد چنک باید متر شود، خب باید نشان میدیم، یعنی ثانیه رو با ثانیه اختصار میکنیم، پس میموند متر. 450 متر. با چنین شکل قسمت سوم گرافیک را میبینیم که وقت از کجا تا کجا عوض میشود، از 180 تا 220. پس در اینجا می نویسیم 180 تا 220 ثانیه و بعدا اشاره کرده میبرایم و در اینجا باید ما نشان دهیم که مساحت، یعنی شکل این گرافیک چگونه است. یعنی از 180 ثانیه یعنی خط میکشیم اینجا و تا 220 میریم و زیر این گرافیک چون این خط میکشیم نشان میدیم که این مساحت، یعنی شکل این مساحت و چه برابر است، چگونه است، یعنی سه کنجه راست کنجه است. بس سه کنجه راست کنجه. پس ما باید برای یافتن مساحت این شکل از فرم مساحت سه کنجه راست کنجه استفاده بریم، خیلی که در قسمت یا اولی گرافیک داشتیم. خب S3 برابر می شود، اکنون در اینجا مساحت سه کنجه راست کنجه، این سه کنجه راست کنجه با چه برابر است؟ با حاصل ضرب اساس و بلندی تقسیم 2. خب از 180 تا 220 چند ثانیه میگذرد؟ 40 ثانیه میگذرد، یعنی اساس این درازی اساس سه کنجه راست کنجه 40 ثانیه است و بلندیش باشد باز چند است؟ 5 متر تقسیم ثانیه. پس 5 متر تقسیم ثانیه ضرب 40 ثانیه تقسیم 2. از اینجا می شود که 40 تقسیم 2 20 20 ضرب 5 می شود 100. اکنون 100 چی؟ 100 باید نشان دهیم که در حقیقت متر می شود 100 متر. پس دوستان در قسمت اول از 0 تا 90 ثانیه جسم 225 متر رو طی می کند. در قسمت دوم از 90 تا 180 ثانیه 450 متر رو طی می کند و بعدا جسم حرکتش را سست کرده در این قسمت 100 متر مسافه را طی می کند و در عموم باشد مسافه عمومی که میگیریم همچون S برابر میشد به S1 جمع S2 جمع S3. پس این برابر میشد به 225 متر جمع 450 متر و جمع 100 متر. خب در عموم S برابر میشود و 225 جمع 450 و جمع 100 میشود که 805 متر. درست؟ 225 جمع 450 جمع 100 775 متر مسافه عمومی طی کرده جسم. خب اکنون قسمت سوم سوال چی بود؟ گرافیک وابستگی شتاب از روی وقت را تصویر کنید. اکنون ما از روی این گرافیک باز دیگر گرافیک چیکار میکنیم؟ تصویر میکنیم. خب اکنون همه وقت دوستان ما باید گرافیک ها را با قسمت ها جداگانه تقسیم کنیم. خیلی که در اینجا تقسیم کرده برآمدیم و این کار را خیلی آسان میکند و ما هر یک قسمت گرافیک را جداگانه چیکار میکنیم؟ تحلیل میکنیم و بعدا گرافیک آن را میکشیم. خب اکنون این گرافیک را استفاده برده ما گرافیک وابستگی شتاب از روی وقت را میابیم. در قسمت سوال و وابستگی شتاب و وقت را باید یافت. اکنون چیکار میکنیم؟ میبینیم در قسمت اول گفتیم وقت از کجا تا کجا عوض میشود. وقت از 0 تا 90. حالا که میدونیم بیاید در اینجا نویسیم از 0 تا 90. خب گفتیم سرعت ابتدایی در این حالت برابر است به 0 و سرعت آخره در این قسمت گفتیم به 5 متر تقسیم ثانیه برابر است. و حالا که ما شتاب جسم رو یافتیم، درست در قسمت اول، یعنی خیلی که میبینید در اینجا من تنها این رو باز از سر نوشتم، یعنی در قسمت اول وقت از 0 تا 90 ثانیه تغییر می‌یابد و سرعت ابتدایی جسم در اینجا 0 است و در بعدا 5 متر میشه، 5 متر تقسیم ثانیه میشه در دام 90 ثانیه. پس شتاب جسم رو یافتیم که شتاب جسم به چند برابر است؟ به 0 از 100 6 متر تقسیم ثانیه در کوادرات. بیایید در اینجا نویسیم
0.6 метр тақсими сония дар квадрат, яъне адади мусбӣ аст. ва дар қисмати дуюми график гуфтем вақт аз чанд то чанд эваз мешавад? Аз 90 то 180 сония эваз мешавад. ва дар он ҷо гуфтем ки суръати ибтидоӣ 5 метр тақсими сония аст, суръати охира низ 5 метр тақсими сония аст ва шитоб I2 гуфтем баробар аст ба 0, яъне дар давоми ин интервали вақт шитоби ҷисм ба 0 баробар аст, ба 0 баробар аст. дар қисмати сеюм вақт гуфтем аз 180 то 220 сония эваз мешавад ва дар ин ҷо гуфтем ки суръати ибтидоии ҷисм ба 5 метр тақсими сония баробар аст, суръати охирааш гуфтем ба 0 ва баъдан шитоби ҷисмро ҳисоб кардем ки дидем ки баробар буд ба минуси 0,125 метр тақсими сония дар квадрат, яъне ин манфӣ аст, аз 0 хурд аст, ин мусбат аст, аз 0 калон аст, ин бошад баробари 0 аст, баробари 0 аст. хоб анакун чӣ хеле ки дӯстон дар ин ҷо графикро дорем, тақсимоти вақтро низ айнан чунин бояд кард ва танҳо дар ин ҷо суръатнию шитобро менависем. хоб тақсимоти вақт то ин ҷо 90, то ин ҷо 180 ва баъдан ин ҷо 220. хоб анакнун дар ин ҷо тири уфуқӣ мешавад тири вақт ва тири y бошад шитоб мешавад, метр тақсими сония дар квадрат. хоб инҷост нуқтаи саршавии вақт 0 ба системаи координата. хоб анакнун инро мо бо яъне ин графикро ба се қисмат тақсим мекунем, чунин тақсим мекунем, яъне қисмати аввал ва баъдан аз 90 то 180 ва баъдан аз 180 то 220. хоб анакнун аз 0 то 90 сония шитоби ҷисм ба 0,6 метр тақсими сония дар квадрат баробар аст. хоб 0,6 хай биёед ин қадарро гирем 0,6, яъне менависем 0,6. хоб анакун яъне шитоби ҷисм доимӣ аст. дар ин ҷо шитоби ҷисм дар ҳама ҳолат шитобҳои ҷисм доимӣ аст, яъне дар вақти дода шуда аз 90 то 180, аз 0 то 90, аз 180 то 220 ин шитобҳо чӣ ҳастанд? Доимӣ ҳастанд ва баробар ҳастанд ба ин чунин ки дорои чунин қиматҳо ҳастанд. хоб анакун аз 0 то 90 сония шитоби ҷисм ба 0,6 метр тақсими сония дар квадрат баробар аст. Яъне ин чӣ маъно дорад? Маъно онро дорад ки дар қисмати аввал дар вақти t баробари 0 ҷисм дорои чунин шитоб аст ва баъди гузаштани ягон вақт ҷисм дорои чунин шитоб аст ва баъдан боз дигар вақт ва чунин нуқтаҳоро тасвир мекунем, нишон медиҳем ва дар 90 сония низ чунин шитоб дорад ва барои пурра ёфтани график чӣ кор мекунем? Нуқтаҳоро пайваст мекунем, яъне аз 0 то 90 сония ҷисм чунин шитоб дорад ва графики шитоб муқобили вақт чунин шакл дорад. ва баъдан аз 90 сония то 180 сония шитоби ҷисм чӣ мешавад? Ба 0 баробар мешавад. Яъне аз 90 сония то 180 ба 0 баробар мешавад. Яъне ин нуқтаҳоро пайваст кунем агар чунин график пайдо мешавад. Яъне ин аст графики мо дар қисмати дуюми ҳаракат ва баъдан аз 180 сония то 220 шитоби ҷисм ба минуси 0,125 баробар аст. хоб метавонем ин нуқтаро ягон дар ин ҷо гирем, минуси 0,125. хоб яъне аз 180 сония сар карда то 220 сония дар ҳар як вақт шитоби ҷисм ба чунин рақам, яъне ба минуси 0,125 метр сония квадрат баробар аст. Ин нуқтаро пайваст мекунем. ва дӯстон ин мешавад графики вобастагии шитоби ҷисм муқобили вақт, яъне чунин шакл дорад. Шакли мисли
این کس سلامت باشد.